Салом алейкум мардуми ғариб, салом алейкум ҳама каса. Чихелен тенҷен сӯзен барда менохи. Хай ништяка, короче чахчаqa сар мекунем, чахчақ инами барадаи занакфелда. Гӯш кир, барада. Ту мегарди меги ки тепача бестен, ҳаму бишапатон. Чихелай ту тепача бести, ҳаму қадар мардум тира бишапа. Мешавата? Нормалия? Маъқулае? Натури ту да маъқулае ё не? Ту мирғ мехези да байни мардум видео мекунӣ, хайп мекунӣ хита тепача бестен, туда бестен, суда бестен. Ту ақл медошта бародарои ғариб нигоҳ фикр кунед. Ҳама одам гуфтеса ки бародарои ғариб шумо тепача бесте, ҳамин блогер шуморо мисол бикунанд. Шумо да ҳамин гап чӣ ҷавоб мегӯед? Ҳамуро патинут кунед ба худо. И мирғай, гӯш кир. Як ҳали ҳаромат хест, биромад хичат ранги ҳами мор бори тов дод да байни и сизад, ӯ сизад, натонист короче ягон кор карда, хай ягон бало мекуна ранги ҳаму бори ягон одами худаш да мошина метия. Ваям одами худаш да бировар додак, ту хести и гапа гуфтӣ ки тепача бесте бишапатон. Ту тепача бес, мо тура бишапем, нормалия, ништякай короче. Ӯ да маъқулай ки и гапа гуфтагиай. Ту да маъқулай значи тепача бести. Хаб набесте. Шумо ғариб, шумо беғарибо ки ҳич кай. Да ходи шумо ку ҳаматон ку нами любой блогеро гӯш куне. Кадоме розыгриш мекуне ку да хотон ҳама айнами бародарои ғариба фаҳмидесте. Так что барада занакфели та бас кир. Ба худо қасам ку ту кунта да иси томеди да иси. И просто аку ака ранги фелиш ранги қанҷоқай ака Юсуф амераса розыгриш вая зад хай натунист қарда бода иза. Ту бародарои ғариб да чӣ кор дорӣ карда ту тана дай ғарибо айтра. Ту гӯш кир барада бо мегумта, бо мегумаде мусурка да худи Германия нагард. Бихе биё қати иҷа гавза ку, ту биё ин аҷа хита ки мегирӣ ку? Мо билет мехарем, ина майли мо билет мехарем. Ту моро абхорат кардӣ, иқа бародари моро абхорат кардӣ ки тепача бесе то што ҳам блогер шуморо лагат куна ки фребтон кард. Ту фреба якин ту бировардӣ, мошенник ту фреб кардӣ мардума. Розыгриша ту бировардӣ, қанҷиқира ту бировардӣ, да ҳама блогеру қанҷиқира ту ёд додӣ. Ту да ҳаёт ту бояд айнам гапи ҷавоб бигирад ной. Да ҳаёти мирғи. Ту бояд ҷавоб бигир. Ту ҳаёта мирғи бигем мешава. Мешава, ин мирғи бигем мешава, не на тури ин мирға. Ту бояд бахшиш пурсӣ инами гапда. Инами гапда ту бояд бахшиш пурсӣ. Рустами калат хез гуфт мада мошолло пошолло накуне, наъузу биллоҳ изо намекаше. Айрӯи сум бардоштагаятон дига намедонед чӣ гап зане. Худозадо камтар бас куне. Мардум бовар накуне ёда розыгриша мекуне. Охи ман махинатсия байни шуморо медонам шумо чӣ кор мекунед. Бигире ку охи шумо и қадар розыгриш кунед, и қадар бесум кунед сум гарени суми мардума ку суми мардума шумо ҷафида гирифтесте. Ку и қадар хайр куне, и қадар гарение ку биёе я мардуми да Москва хоб будагӣ да карантина ёрдам куне ятид. Ку биёе я мардума шумо я бор ёрдам куне да карантин хован. Кани мардакитон, мардагитон ба фақат ба инами хали видеокунитон ая, мардакитон ба ҳамия. Мардуми хали бесте, у хали бесте, ту занакфел гавзанира аввал ёд биги ба гавза дару баруи камера, фаҳмидӣ? Ту бояд анами гапа ҷавоб бигирад. Ту бояд ответа бидӣ ки штоби ту бахшиш пурсӣ, бахшиш напурсӣ, ба худо қасам тамошо кунӣ. Ту бояд мирғ ту бояд бахшиш пурсӣ. Як гапи дига места мега ки блогеро язнаи шумо чӣ мо язнаи шумо будем то ан вақта не мега ки ана гап мо язнаи шумо ягон тарна будем мега ки блогеро язнаи шумо нестам. Мо язнои шумоем агане. Ина мо язнои шумоем, шуморо дастгирӣ мекунем. дигари зора мекуне ба илтимос подписатсия куне колокольчика ис ус поделиться мо инам падешка кардем шуморо ина нигоҳ ки ҷавоби инами падешка мо шише нигоҳ ки охир да омадем моро мега ки тепача бесе бишапантон. Инами бародари ғариба меги бародаро ба худо қасам инами одам бояд ҷавоб бигад инами гап. И мирғ короче нашидеста ягон корш барор нагирифтеста, хича хайп кунида гузаштеста, ҳами қайд монда. И гапои ту маънеш медонӣ чи ай? Аю да зур биза дод биза ранги қанҷиқо борин бигард бигӯ ки
ма да подписаться кне ма хайп кадестам и не мигапа бугуку ты да у бехтара чем маёка куна исы толдудан усы толдудан бугума талбанда ема гадоим радной бугумайнем хелем короче надорум вазият мепартоянта 1 рублай 2 рублай 100 рублай барои нем кору непа неки то что ты фреб наки мардума ты чи дар пура чи зурудума да ты қа мардума фреб мекини не ты барои ин мақсади ин мигапа ты гуфтанат барои чи буд چی مقصد داشتی تو گشتی نمیگه پا گفتی که تپاجا بسته بشپاتون یا وقت همی گفته بود که من دیگه گون نودم نه کار نمیگیرم کاروچی باید نه این کار گرفته است این تو هازی تو با سر کدی کاروچی زنک فلی تا فهمیدی ترا با فکر ماشینات با سعودونا رفته است یا که گرانیتو محکمه فهمیدی رنگی میدونی چی رنگی میدونی که پات خود کدستی رنگی دولچی گابانا فهمیدی Саша Москва это да созай бо. Саша Москва это да созай. Ты ку ҳами қакорд мондага ты у ришта битрош. Натури ты ришта битрош. Ответ бити аккурат киням. Ты аккурат мекини. Бача Инстаграм ин хадифтара бача тамошо мекинам. Майл бо ты блад ты одам намеши да короче. Ты вообще одам намеши. Ты раку ба номи Аллоҳ қасам кадом падешка мекина ку у одам ку ақл надорад. Аудитория это ку ба худо қасам аудитория это ку ҳич набоша ку ҳамаш ғариба аудитория это ҳамаш ғариба фаҳмидесте кали ҳаромта ону кали рустами ҳаромта инеми қа мардуми ғариб дастгириш кард худозада як бор пули хайр накард ки бари ҳамун мардум дар карантин ховай ҳамун мардум дар як вай кине кани хайртон кани иқадар манманӣ мекине гав мезане ку рӯ ба рӯи видеои пишти монитор зурен ку бирра ятат ку хайр када мардум бо калас мега ки 1000 сомон бой мете ичи не мега 1000 сомон чия ты раҳпилӣ намеёфти раҳпилӣ кини ку бо меги 1000 сомон чия бимбир баамӯз барада гӯш ки барада ты сар кади розигриша фаҳмиди розигриша ты сар кади ҳамара ты отравит кадагӣ ку ты гунаҳгор ҳамҷа тыи фаҳмидасти розигриша ты намекади мошинбозира ты намекади фаҳмиди мирғита ты намекади ку иқадар мардум намекадозӣ айрӯи шумо борин беақлои далбаёбо мардум мехеза 1000 сомон 2000 яхелиш 5-6 та билета мехара барои чи ки бибира не уна оша диди куна худат видеоша мондай аудира гирифт специально аудира вибрат кард гирифт да одами худаш дод рустами калшам ҳами кора мекина тирам ҳами кора кадагӣ барадай занакфел бо мегум таки баски занакфелита так то бахшиш бирцаимқа мардум ту гуфти ку тепача бестам тепача бесте мардуми ғариба ту гуфтагӣ ту ҷавоб мегӣ дар ин гап ту бояд бахшиш пурсӣ ту тепача мести ку мешапам фаҳмиди мирғ давай короче бародаро вообще падешка накинем хеле одамора пидр бла давай ты занакфели короче боши марғ бля